ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи таъала ва баракату. дӯстони азиз, парвардигор ҳамеша хона обод ва сарбаланд бошед. чун ҳамеша бо шумо ҳастам, бародари шумо, дӯсти шумо бобоҷон. алҳамдулиллоҳ, имрӯз як видеое бигем сирошнаранг мекунем. ба хотири чӣ? Ба хотири оне мо як шаҳр сафар дорем ба Питер. бародаре ки дар Питер будем, хоҳарон модари дар Питер моро интизор бошед. иншоаллоҳ пага агар худоан накшаму числаи 16 мешавад. 16 17 уже мо да мақсад Питер мешем. пага бо видео мекунем, мегем дар кадоми метроем. метуне ки дар сайти мо, дар сайти Қори Алиҷон мақсад моро пайгирӣ кунед ки дар кадом метроем. иншоаллоҳ биёем ҳам ҳиҷома, ҳам дуохонӣ. иншоаллоҳ дар ҳамун шаҳри Питер мешем, хати Қори Алиҷон. иншоаллоҳ ва бародаре ки дар ҳамуҷа ҳастин, метунед ки доруро заказ кунед. иншоаллоҳ ҳозир ман видеоро мемонам, дарав заказ кунед. ҳамроҳи худмон чӣ дорое ки шумо заказ мекунед дар шаҳри Питер, барои расход зиёд накунед. ба ҳамун шаҳр мебарам, мақсад барои ханакзадагӣ ҳастанд, барои мақсад мардонагӣ, ба хотир соатҳои туристӣ ҳастанд. алҳамдулиллоҳ. ва ин духиҳо ҳастанд, оби замзам ҳастанд, аппаратҳо барои массажкунӣ. иншоаллоҳ ва 4 нитмин, мақсад равғани сиёҳдона, шампунҳо. иншоаллоҳ ин барои геймарои ханакзадагӣ простатит бо ҳастанд, свечоҳо ҳастанд, бо ҳастанд, бо барои харобшавӣ, барои фарбикунӣ, мақсад барои фарбикунӣ ки ай 8 то 14 кило фарбӣ мекунад одама. ва барои харобкунӣ ҳаста ки мақсад ай 5 то 8 килоро хароб мекунад инсона. метуне ки заказ кунед. иншоаллоҳ ба ҳамун бо китобҳо, мақсад ҷойнамозҳои хуб ҳастанд. алҳамдулиллоҳ, беҳад ҷойнамозҳои хубанд. ҷойнамозҳои нигоҳ кунед, ҳам калонан, ҳаҷмшу калонан ва ҳамига ғавс материалшу беҳад бахмал хуб турецкий ҷойнамозан. метунед ки иншоаллоҳ заказ кунед, мо ба ҳамун шаҳри Питер иншоаллоҳ мебарем шу. ва ҳастанд қуръонҳои турецки ҳастанд. иншоаллоҳ метунед ки қуръонҳоро заказ кунед. алҳамдулиллоҳ, қуръонҳо барои падарка ва беҳад қуръонҳои хуб ҳастанд. алҳамдулиллоҳ, нишон метем чӣ қадар мақсад метунед барои қуръонҳо ба таҷвид, қуръонҳои туркӣ метунед ки заказ кунед. иншоаллоҳ нигоҳ кунед чӣ қадар сифати хуб доранд. сифат беҳад сифату сифати хуб. метунед ки заказ кунед. иншоаллоҳ ва муҷарраб бигирем барем. нигоҳ кунед чӣ қадар беҳад хушрӯ, беҳад мақсад печат ҳама тарафа, мақсад қуръоно алҳамдулиллаҳ намде тақидагиянд. чӣ қадаре ки мехоҳед қуръоно нигоҳ кунед. ба забони тоҷикӣ, ба забони модарӣ қуръоно ҳастанд ки як тарафш ба арабӣ ва як тарафш ба тоҷикӣ. иншоаллоҳ қуръоно ба забони русӣ, ба забони узбекӣ метунед заказ кунед. барои касалои пӯст, кадомеш ки пӯстои сафед мешаванд, мақсад ёки як ба лавзи грубам шава песш меган, метунед ки заказ кунед, барои барем. ва ина миноксидили 5% Израил метунед заказ кунед. мақсад ҳар як кадомша мегирем, мебарем. иншоаллоҳ мезаролик барои пеш аз инаи дамои сара шакидан, аввал бояд ба мезаролик арача дора, арача кати араш мекунӣ ва баъд ия мемолӣ. иншоаллоҳ ҳичини 6 моҳ ба гаранти кати иншоаллоҳ меброяд. мӯи сар агар барои ришам истифода мебаранд ҳамия. иншоаллоҳ ва китобҳо ҳастанд барои намозҳо. метунед китоб барои намозҳо, барои узбекӣ, тоҷикӣ, мақсад ба забони русӣ хеле шуморо маххула иншоаллоҳ мебарем. ва хелба барои касалои гурда, кадоме ки санг дорад дар гирдош, ин ҳаста бо барои касалои гирда. иншоаллоҳ метунем равон кунем. ва тасбеҳҳои хуб ин ҳастанд ки мисли михел дар гардан медозед, ҳам ба ҷои тасбеҳ истифодаш мебаред, ҳам дар гардане беҳад тасбеҳҳои калон бисёр инҷа кашола. иншоаллоҳ метунед заказ кунед. электронни тасбеҳҳо дорем, наушникҳо ва хӯа дорем. иншоаллоҳ барои мошинҳо ҳастанд. алҳамдулиллаҳ метунед ки заказ кунед. соатҳо во чӣ монда ногуфта бародар азиз. хулоса ҳамин хел бародар азиз, мо рақамҳои телефон ва давлаи экран лозим мемонам. иншоаллоҳ метунед ки ба ҳамин рақамҳо занг бизанед ва фақат барои кадоме ки дар шаҳри Питерам занг бизанед. иншоаллоҳ мо ба Питера мерем. иншоаллоҳ биёед ҳамҷа тӯли 10 рӯз мемонем. иншоаллоҳ метунем ки биёед хизмати шуморо бикунем. иншоаллоҳ ҳам ҳиҷома, ҳам дуохонӣ, мақсад ҷинхонӣ. иншоаллоҳ қати Қори Алиҷон мо ҳамроҳаш мерем. худо нигаҳбонду дар ҳақ мудоъа бош. ассалому алайкум.